Методи AddNew. Бо ёрии методи AddNew иловакунӣ шумо метавонед дар марҳилаи иҷрокунии барнома сабти навро илова кунед. Ба формаи FRM data тугмаи фармоишӣ гузоред. қимати CMD Add Recordро ба хосиятҳои Name ва ба кепшени он добавить записро бахшед. ба тугмаи нав коди барномавӣ дохил кунед. Date 1 нуқта record set нуқта AddNew. ба он аҳамият диҳед ки метод AddNew ба хосияти рекордсерти элементи data дохил мешавад, на ба худи элементи date. Чӣ хеле ки ба шумо лозим меояд ки ба майдонҳои ҷадвали паст маълумотҳо дохил кунед. барои ин боварӣ ҳосил кунед ки ин инкомпозир аст. боварӣ ҳосил кунед ки хосиятҳои enabled майдонҳои матнии txt part number ва txt description қимати trueро соҳиб аст. агар дар процедураи формулаат коде ки қимати хосияти read onlyро true нигоҳ медошта боқӣ монда бошад, онро кӯр кунед. проектро сабт кунед. ба тугмаи добавить запис пахш кунед. барнома сабти нав илова карда, онро сабти ҷорӣ мекунад. во ҳамин ҷойҳои майдонҳои матнӣ холӣ нигоҳ дошта мешавад. ва майдонҳо ягон маълумот дохил кунед. ба тугмаи дохилии тирча ба рости элементи date 1 пахш кунед. бо ин маълумоте ки шумо дохил кардед ба файли базаи маълумотҳо навишта мешавад. бо пахшкунӣ ба тугмаи выход барномаро ба этмом расонед.